салому алайкум подписчикони азиз, умедворам ки ҳама каса сарбаланд хонобод тинҷ ҳастен. хуш омадед ба канали Бухтар Сити. бародарони азиз, сарсхан давом мекунем ки парваргоҳ ҳамаи бачаакҳои ғарибу мусофира дар паноҳи исматаш нигоҳбон моша. Ай ҷамъи балофатҳои арзиву самоӣ худованд ҳифз намояд, баракат дар касбу кору дар ҳаёту зиндагишон насибу рӯзӣ гардонад, дидори падару модар, зану фарзандонашон насиб гардонад. Ки мо ҳама вақт дуогӯ ҳастем дар ҳаққи бачаҳои ғариб, ки шахсан подписчикои мо ҳамаш бачаакҳои ғарибу мусофиранд. бародарони азиз, як сарғанаҷини буғизи 7 моҳа дар навор мегузорем. тамошо кунед, яктаи лайка баҳри ҳамин молҳои буғиз бизанед. бародарони азиз, подписатсия кунед. иншоаллоҳ ки насиб бошад, молҳои хубу беҳтара пешкаши шумо мегардонем. наворҳои хубам бисёр мешавад иншоаллоҳ. ба ҳамаи наворҳои мо баҳри шумо, шумо баҳри наворҳои мо яктаи лайка дареғ надоред. бародарони азиз, мол қарор дорад дар шаҳри Бухтар, собиқ ном Қурғонтепа. рақамҳои телефони мо 917 38 98 78. дар ин рақамҳо ватсап имо ҳаст. занг бизанед, харидорӣ кунед, фикру ақидотонро дар зери комментария бинависед. иншоаллоҳ ки наворам навори хуб мешавад. молам молаки нағзай, масъалаи хӯрдан аҳлиш кафолат дода мешавад. бародарони азиз, ҳамин моли бақувватаи ғаноҷини якумзо нозоидаи бародарони азиз дар номи калон дета партофтааст. беҳтарин молаи иншоаллоҳ ки светчан свети хубай, молаки поча бланди, бақувватаи дарозӣ да дарозай. бародарони азиз, ба ҳамин рақамҳои гуфтем гузаштем 917 38 98 78 занг бизанед, харидорӣ кунед. иншоаллоҳ ки касе ки харидорӣ кунад, мол беҳтарин молай раҳмата мега. бародарони азиз, касе ки ба шаҳри Бухтар қайда метавонад биёд дар хона айпешӣ бубина мола. морам тарафдорем ки биёянд айпеш бубинанд, баъд харидорӣ кунанд. яки мол иншоаллоҳ ки нархшам нархи дастрасай, муомилаи хубам дорад. нархи мола қимат намегирад. нархи мол бародарони азиз 13700 сомонӣ муомила дорад, доставка дорад. бародарони азиз, занг бизанед, харидорӣ кунед. иншоаллоҳ ки молаки хубай, ин мол иншоаллоҳ залал намекунад. занг бизанед, харидорӣ кунед. бародарони азиз, ин мола як бор айпеши калаи мола бинем. мол бақуввате бародарони азиз, иншоаллоҳ ки муомилаи хубам дорад. занг бизанед, харидорӣ кунед. то наворҳои оянда худоҳофиз. худованд ёру мададгор шавад. сарбаланди охират барои ҳам яки мо насиб рӯзӣ гардонад.